азизои худо мегӯянд, агар инсон 3 рӯз амри ба маъруф гӯш накунад, қалбаш сиёҳ мешавад. 3 рӯз гуфта, 3 рӯз агар ғизо нахӯрӣ ҳалок намешавӣ. Яки 3 рӯз амри ба маъруф гӯш накунӣ, қалбат ҳалок мешавад. вақте бародари азиз қалбки ҳалок шид, қалбки сиёҳ кишид, қалбки сахт кишид, инна абъада носи миналлоҳи алқалбу қосӣ мешавад. дуртарини инсон ай раҳмати худо касе ки дилаш сиёҳ аст. шумо дилтон ки сиёҳ шид, дигар бародаро забони шумо ҳеҷ вақт дар шумо ёрӣ намекунад ки як бор алҳамдулиллоҳ бигӯед. ҳеҷ вақт бо дил сиёҳ аст. саҳарам ки хисти, ҳеҷ вақт бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта аз ҷогаи ход баланд намешавад. намози бомдод ҳам намехонӣ. шояд ави болои ҷога ки да бишиням тарӣ бигӯӣ ки имрӯз чанд сум ёфта бошам. фикри мурданам дар ёдат намеяд, фикри 5 вақт намозам ба ёдат намезанад. барои дил сиёҳ шидай, дил сахт шидай бародар азиз.